тамошобино ҳатто дар гӯшаи хаёлам набуд ки мебелои гудакора ин қадар тез мебиёранд. Вообще-то мода гуфта буданд ки мобайнои моҳи апрел мебиёранд. ин қадар тез чихе тайёр кардия намедонам. диванои гудакора неожиданно занг задан ки мебиёрем. ма абоёи комнатаи гудакора алиш кардани будам, дига успетам накардем. хай хулоси гап овардан чихеле ки мебинен тозагӣ, хушругӣ, фасонӣ ба дараҷаш маъқул. давоми қиссаҳона нақл мекунам. хулоси гап зимистони хунукай, беҳад хунукай. дар почаҳои кундошам калуч омадай. ай Тоҷикистон, дар пои кӯдакошам калуч. болои қабазу гӯспан дар ӯ хунукӣ чихел ура нигоҳ кунем, чӣ кор кунем? қатим гап намезана. ҳамин як духтари калониш қатим гап мезана, халос. хай шум мерава, бигем ки шум юрист буд, переводчик буд, шаҳр мерава, корш основной дар шаҳре. ҳар рӯз клиентҳо зангаш мезананд, мерава шаҳр, ма мемонам кундошам. хай дар аввал декша отдельно мекунам, барои хуча гудакуш отдельно овқот мекунам, ки ма мегем ки барои худам ҳеҷ маҳал як деги отдельно намемондам ки хафа нашава. ё ролтон мехӯрдум, ё ки тухам бирён мехӯрдум, ё картишка бирён мехӯрдум, отдельно бугӯи овқот кунам, дастам пеш намерафт. вай мекард, хай якчанд вақт ҳамихе зиндагӣ кардем. бигем ки гапомонам гирехт, ноҳурматиё бисёр шуд мобайнмон. баъд намедонам як рӯз чӣ гап шид ки чӣ гуноҳе намедонам кадомимон кардем ки ҳамамона зери лату кӯб бигем шавҳарам қарор дод. ва ҳамун рӯз гуфт ки якта гуноҳ карде ҳама шата мехӯре. дига ай ҳамун рӯз бигем ҳамчу апа хоҳар шудем. дига ҳамин чиз ӯ моментҳо ма пасобия мегирифтам 6500 рубл. 5 сола доштам. ай бачаи калоним чанс мекаймада мегузаштак ҳамаша чиста барои кӯдако. не кӯдакои худам яктаги шавхӯрава, кӯдакои вай да я наскигӣ, яктаги брижаҳак, яктаги рӯймолак ё ягон чи чиста барои кӯдако як хел харид карда меовардам. ма кундошум мо абсолютно либос надоштем. хоб бовар кунед тамошобино хоне, мо умуман либоси нормальни занак мепӯша мо надоштем. ҳамин чизе ки дар фарзандомон мекардем барои мо ин хушбахтӣ буд. ҳамун лаҳзаҳо Мустафо 10 моҳа буд, Муҳаммад қариби 3 сола буд. баъд бо даҳмо қишлоқ мо як хонаи дигарам доштем ки 20 минута раҳ дур буд. бо ӯ агарота мо тозакунӣ мерафтем. фақат мо кӯдакоро ҳамаша мемондему, дука занаки калон мерафтем тоза мекардем. дига ҳамин хел омӯхтае шудем ки бовар кунен, ҳамин амри маъруфа мемондем, дукаса гӯш карда тамоми корубори агарота мекардем. шавҳари ман намемонд ки дар ҳавлӣ як дона барф боша. мо барфҳоро ба зоғнул шикаста топ тоза ҳавлӣ мо медиромадем, мегуфтӣ ки баҳорай топ тоза мекардем. рӯзи дароз мо дар бера будем, фақат шавмо намода хона рӯз мекардем. кӯдаки ман ширмак буд. хоб бовар кунед тамошобино хоне, ман ё саҳар ё шав шир додагим. Амин Аллоҳу акбар. ҳамун духтарои калони вай медонистанд, ҳамун кӯдако медонистанд,